Гӯш ки моҳинам, медонӣ ман тара барои чӣ файрод кардам ҳамиҷа? Барои чӣ? О, ман тара файрод кардам ки ҳамин хонагиҳои шумо қимати бад гуфтесян ҳамин пала. Бовар ки хонагиҳоро роҳӣ кардам, рафта ина отам кади очам рафт, дидишона ба фикрам, рафта хостгориву 25 000 сомон гуфта. О, зури ман намераса охи 25 000 сомон да. Ман ҳамин 20 000 хонада тайёр дорам. Ҳамин 20 000-ро биёрам. Хайна майла, я балои дига мекунам то охири ҳамин моҳа, я исуси хир мекунам, я 200 сми дига мина болош намемонам. 20 200 намешавад. Хай майли, ман хонагиҳо кати гап мезанам, дилшона меом, на ки 4800 дигаша баъди туй бо меёрӣ. Бо мара тай гап да намонӣ. 4800 ша баъди туй меёрам? О, о мурдагира наги биро ягон ҷо кор ко охи, я пири корай, биро кор ка ягон ҷо. Мегарди ҳам хе бекор. Ай ба ки чам занг заста? Аз бимоча. Абай чаҷон. Бугу, очата бугу, ҳоли бугу, очача ки 20 200 мешава бугу биёрам. Володя, вот видишь, да, Таджикистан? Очень красивый город. Ты... Я первый раз в Душанбе. Первый раз? Да. Я уже третий раз в Таджикистан, потому что люблю эту страну. Природа. Да, солнечная страна. Красивый. Очень гостеприимные люди, честно. Да. Знаешь, я всем советую, всем туристам, чтобы приехать в Таджикистан, потому что это очень хороший город. Слушай, Володя, ты минуточку подожди, хорошо? Я сейчас этот сигарет покупаю, приеду. Ага, хорошо, хорошо. И 4800 худаш омад, 4800 ҳамиҷа будай ку. Ака мумкин ай телефон та як минут занг бизанем як бародарда? Чего? Телефон мумкин ай бегум пас занг бизанем аҷо? А, телефон? Пожалуйста. Аҳа, раҳмат, раҳмат. Алло. Сози Ҷамшед тинҷи, саломатиёт хубай? Алло. Куҷо дай овозот наёместай? Эй, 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 вор! Эй, стой, эй, стой! Назад! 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 Чӣ хеле назад? 5-6 назад! Назад! Ассалому алайкум! Ва алайкум ассалом! Назин ака! Раҳмат, раҳмат! Созен, тинҷе! Э, раҳмат шумо да! Э, бовар ка, ай 8 километр пиёда-пиёда ай пеш ман ягон магазин намероя. Ҳар чанд магазини шумо сохтен барои халқ хеле хуб карден. Раҳмат шумо да. Раҳмат ки ҳамин шумо магазин сохтен ки мо омадем. Раҳмат шумо ҳам ки ми магазини мо. Раҳмат акаҷон, ҳамин як чӣ пурсем? Чӣ дар кор? Қанди сафед доред? Албатта дорем, албатта. 1 кило бигирем. Хуб, ҳол акаҷон. Чанд сомонай? 10 сомон ака. Ҳо, 1 кило бигирем. 10 сомон. Не, ҳамон қанд мегирем мерем. Хоб, ин акаҷон, раҳмат ки ана шумо ҳамин қара миёед магазини мо медиред, мо хурсанд мешем ки ҳамхел клиентҳои ҳаст миёед. Ина хуш омадед акаҷон. Ана аба акаҷон, қанд гуфтен охи қанд не фаҳмидум. И сабук тофтеса, и дар хиёлам 1 кило нестай. Хеле 1 кило неста. 1 кило гуфтен акаҷон, 1 кило овардем. Не, ака, мо мефаҳмем. 1 кило нест, ина бо. Ина дидӣ? Э, бача, 800 грамм барои чӣ? Охи акаҷон, шумо вақте гуфтем раҳмон дур, раҳи дур омадем, бароям гуфтем ки раҳда азоб накашем, бепара нашем, бароям 800 грамм буда. Э, раҳмат, раҳмат, раҳмат ки бо ғами моро мехӯрен. Э, раҳмат, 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 раҳмат. Пулша медодед акаҷон. Чанд сомон гуфте? 10 сомон ака. Ин марама. Э, ака и камай. Барои чӣ кам додем? Барои чӣ ки шумо вақти ҳисоб карданда бефарон нашед. То май кор наём, ҳа? Ту бела дар даст меқапӣ. Ӯ кам кам кардан дар кулохи. И ҳам ҳар якчи вақти соати хича дора. Бехи дарахта пебол кунӣ, як чика овош брезӣ. Ё ки там пул қади кор мекунӣ? Не, охи ака, рост дига охи ман мактаб мерам, дига вақт намеём ки бобер кунам. Ай мактабтам бихон, ҳеҷ гап надорам, мактабта бихон, ман намегӯм мактаб нара. Не ки вақт биё бирам, я бало ку бехша, я пебол ку. О гардим бачара. Ман куҷо медонам ту пивая мекафонан охи? Салом алейкум. Салом алейкум. Акай комил сози тенҷи? Раҳмат. Э ҳами хона акай собир як квартиран я бачанг мешинак. Камора надидӣ? И як бача ки ёвония я студент, ҳа? Ёвон ёвония эрония ман намедонам. Я ака ӯ қади сарбаса наша як буда ки хира эз ма инами па надора ура калонай майда ҳам гузаштагира я шаблоқ пис сарда мезана. Чо кара тинҷи бу? Тинҷи ҳамра надидам ҷода. Не рости гап на. Навасай раис? Э навасай раис. Ҳамаи бачаи ҳами ёвонира надидам хона акай собир да квартиран буд ку? На, как дидим, ҳамон магазин рафт. Магазин рафт? Ҳамҷа нигоҳш мекунад ба кама боз биёя. Сис намонад. Ӯ як буда ки хира эз май ҳаста ки як биша як гӯшаша то буте. И хеле мекунӣ акаку пага бо гуда ки дигари та мезанад. Ку? Э, анами хади хичай, хади хичай ака. Яки илтимос чӣ гапе дорӣ пишти дари ма ҳей ӯ дабрин гап занӣ. Э, ҷа биё. Салом алейкум. Салом алейкум. Хе? Раҳмат. И ту ягон борза шидагӣ бо? Не. Чӣ ба гудака? Иҷа биё. Гудака задаи бо тупша кафондаи. Ҳамин гудаки тай? Ҳа. Ири ман задам ин айби хичай. Чӣ хеле айби хичай? Ҳамин кай вақти ман ҳамин кӯчи хити бигзарам, ҳаққурат мекунам. Унаму ғоти рафтан ҳаққурат кард, туп хити зад, тупи лоёло талон прилошид. И тупи рон вай гудаки ҳамсоя гирифт зад дар мех куфида. Э, дурӯғ нагӯ, мезанам дандонот мекана озӣ. Э, ака илтимос бирен усуда ҷанг кунӣ. Э, хаб как там чӣ хвори мин дорӣ мезанам мезанам. Э, хаб ку? Ту ман задӣ, парда гӯшам кафида, оли ман ту манам адел диматам, рафтам. Э, ҷабе, ҷа, ҷа, биё, биё, задӣ мезанам та, фаҳмидӣ? Даври задан гузашт, мезанам, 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 кимси рафтем адел диматам. Адел наметӣ? Биё бирем, биё бирем, адел рафте. Адел, адел, бара адел натарсон. Гудака задӣ, ҷавобша мегӯй, гудаки майдара намезанам. Фаҳмидӣ? Намезанам? Тарбия додан дар кор гудаки майдара. Тарбия додан дар кор. Ту я одами калон чӣ ҳақ дорӣ гудака мезанӣ? Пеждро адел? Айби худаш буд гудака. Адел, мара адел метарсонам. Хаб ки гӯшми ҳамун хоме дар карисе ки. Тез тез абгар. Э, ака! Э, адели тарафдай! Рафтам бигӣ? Э, куҷо бирам охи? Адела гузаштӣ! Матира адели ёвондум ту.